барномаро идома медиҳем. дар суди шаҳри хуҷанд ҷавони 27 сола сокини ноҳияи бобоҷон ғафуровро ки дар ғайриқонунӣ ҳай карда бурдани автомобил бидуни мақсади тасарруф айбдор дониста мешуд, ба муҳлати 7 сол аз озодӣ маҳрум намуданд. гузориш аз мурофиаи судӣ. кирдори ба ҷомеа хавфноки сокини ноҳияи бобоҷон ғафуров Азамов Музаффарҷон Мирзоҷонович, ки аз ҷониби мақомоти милитсия моҳи марти соли равон барои ғайри қонунӣ ҳай карда бурдани автомобил ё дигар воситаҳои нақлиёт бидуни мақсади тасарруф дастгир шуда дар асоси қисми 3 моддаи 252 кодекси ҷиноятӣ айбдор дониста мешуд, дар маҷлиси ошкорои судӣ ки дар бинои суди шаҳри хуҷанд доир гашт тасдиқи худро ёфт. Судшаванда Азамов ба ҳайси шӯяндаи воситаи нақлиёт дар нуқтаи шустушӯи автомошинаҳо воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри хуҷанд фаъолият дошта, санаи 8 март сабукрави тамғаи Opel Zafirае ба сокини шаҳри хуҷанд тааллуқ доштаро қабул менамояд. Бегоҳии худи ҳамон рӯз тахминан соатҳои 23:40 дар ҳолати сархушӣ калиди воситаи нақлиёти мизоҷро аз коргари дигари нуқтаи мазкур бо ибрози суханоне ки гӯё сабукрави худаш бошад гирифта, дидаю дониста ки барои идораи автомошина шаҳодатномаи ронандагӣ надорад, бе иҷозат ва розигии соҳибмулк автомошинаро идора карда дар километри 82 шоҳроҳи Кони Бодом Ғафуров Деҳмой бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста чапа мешавад. дар натиҷаи чунин ҳаракати ҷиноятӣ автомошина осеби техникӣ бардошта ба соҳибмулк 13100 сомонӣ зарар ки барояш зарари калон ба шумор меравад расонида шудааст. баъди анҷоми тафтишоти пешакӣ ҳаракатҳои ҷиноятии Музаффар Азамов дар суди шаҳри хуҷанд баррасӣ гардид. дар мурофиаи судӣ дар асоси далелҳои ҷамъовардаи мақомоти тафтишотӣ ки гуноҳи судшавандаро исбот мекард, судя ҳолатҳои сабуккунанда ва вазнинкунандаи кирдори судшавандаро ба инобат гирифта ҳукми ниҳоии худро баровард. Под асоси моддаҳои 78, 332, 334, 338 қисми 239, 44, 44, 48, 48, 59 кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳури Tojikiston суд ҳукм кард. Азамов Музаффарҷон Мирзоҷонович бо моддаи 252 қисми 3 банди ай кодекси ҷиноятии ҷумҳури Tojikiston гунаҳкор дониста ба бо ин қисми модда ҷазои маъмул сохтан аз озодӣ ба муддати 7 сол бо адаи ҷазо дар кунҳои истори дору низомаш посух таъин карда шавад. сазовори ҷазо танҳо он нафаре мегардад ки дар амалу рафтори ӯ аломатҳои таркиби ҷиноят дида шавад. бо ҳукми суд 7 сол аз озодӣ маҳрум гардидани судшаванда далели он аст ки ӯ дар содир намудани ҷиноят гунаҳгор аст.